ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман ҳабибулло қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, имрӯз дар як мавзӯи хело муҳим ки гирди забони қариби ҳамаи муҳоҷиро ҳаст, яъне то тобистони 2021 дароз кардани муҳлати укази Путин дар бораи карантин, ҳатман дар бораи ҳамин ба шумо низ як-ду суханҳо гуфта мегузарем, чунки ин хабар аз дина боз дар як-ду каналҳои ютубӣ пайдо шуд ва ба ман бисёри бачаҳо силкаҳо партофтанд, хоҳиш карданд ки оиди ҳамин мавзӯъ як видео карда пурратар фаҳмонам. ҳамин мавзӯъ ва як чанд мавзӯъҳои дигари хело муҳим аст ки ба шумо пешкаш мекунем. ҳатман наворо то ба охир тамошо кунед, лайку обуна шуданро фаромӯш насозед ва мо бошад пас аз як тавсияи кӯтоҳ мисли ҳамеша мегузарем ба навори асосиамон. дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо медонед, сарпарасти ҳамин шабакаи мо, яъне голос мигранта, ин ширкати давом мебошад ва тӯли 2 сол аст ки ман ҳамеша танҳо ҳамин ширкатро ба шумо тавсия медиҳам ки дар ин ҷо доруҳои гиёҳӣ аз қабили эпимедиум наяпаста барои бақувват кардани мардонагӣ, барои ришу мӯи сар баровардан миноксидил аст ки аз Израилу аз Амрико оварда мешавад ва барои фарбеҳшавию, барои харобшавию, барои дарди меъдаю, барои мӯҳ рехтану барои тамоми намуди дардҳо доруҳои гиёҳӣ дар ин ширкат ҳаст. метавонед дар рақамҳое ки дар поён аст муроҷиат намоед. агар ки ҷавоб надодан успед намекунанд, яъне ки бисёр зангози бисёри бад ҳаст, дар WhatsApp нависед. хубтар дар WhatsApp нависед ва ба шумо ҳатман бо навбат ҷавоб медиҳам. доставкаашон ба тамоми шаҳрҳои Русия ҳаст, яъне ки тариқи почтаи Русия равон мекунанд ва ҳатто ба Москва ҳам. ҳатман муроҷиат кунед. хуб дӯстони гиромӣ, дар ин мавзӯъ ҳоло ба шумо пурра карда мефаҳмонам. агар шумо ягон саволҳоятон пайдо шавад, ҳатман дар ин Instagram ки мебинед нависед, бо қадри имкон ҷавоб метиҳем. вале мехостам ба шумо як чизро қайд карда гузарам ки дӯстои азиз, агар шумо ягон савол доштагӣ бошед дар Instagram, фақат салом навиштау зуд саволи худро нависед. бисёриҳо менависанд салом алейкум, тамом, дига ҳеҷ чиз. ман бояд ба ман мегӯям алейкум ассалом, боз ман ба дигар касҳо ҷавоб медиҳам, ҳамин хел ҷамъбаст мешавад. ӯ менависад як савол диҳам мумкин бо ман пагоҳ бегоҳ медорам Instagram. марҳамат дӯсти азиз, боз пагоҳи дигар медароям ки баъд ман ба саволи он кас ҷавоб медиҳам. хуб аст, шумо як бор даромадед, ҳамин пурра ҳамаи мушкилиро нависед, мехонем ва ҳатман ба саволи шумо ҷавоб медиҳем. дӯстони азиз, ин хел кори шуморо ҳам осон мекунад. хуб дӯстони азиз, мегузарем ба мавзӯи асосиамон. дар воҳидии гузашта дар Совети Федератсия, дар он ҷо заместитель начальник главного управления по вопросам миграции Кирилл Адзинов гуфта гузашт ки бо администратсияи президент кор карда истодаанд ва шояд дар рӯзои наздик чунин қарори нав барояд ки ҳамин укази президентро то тобистони 2021 дароз кунанд муҳлаташро. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед, ин қарор як бор аввалин бор 18 апрели соли 2020 ба имзо расид ва ду бор продлит карда шуд. як бор 15 июн то 15 сентябр ва бори дигар аз 15 сентябр то 15 декабр. дӯстони азиз, агар боз то тобистони 2021 продлит карда шавад, ин маънои онро дорад ки мувофиқи ин ҳуҷҷат нафароне ки регистратсияҳояшон тамом шудагӣ ҳаст, яъне ки дар дохили ҳамин карантин аз 15 март, яъне онҳое ки пеш аз 15 март вайрон шудагӣ буд, ҳуҷҷатҳояшон ба онҳо дахл надорад, онҳо ҳамчун нарушител ҳисоб мешаванд ва онҳое ки моҳи июн, август, сентябр, октябр дар ҳамин дохили карантин гузашт муҳлати ҳуҷҷатҳояшон, онҳоро набояд ҷарима кунанд, набояд онҳоро депорт кунанд ва набояд пулисҳо низ дар роҳҳо, кӯчаҳо, дар метроҳо аз онҳо регистратсияи, яъне ки нав муҳлат дошта бипурсанд. ҳамчунин нафарҳое ки официально ягон ҷо кор намекунанд, аз онҳо низ патент талаб карда намешавад. агар шуморо дар болои кор карданатон омада пулисҳо доранд, масалан шумо дар ягон чойхона кор мекунед, дар ягон кафе, дар ягон стройка кор карда истодаед, меоянду шуморо дар болои кор дастгир мекунанд. агар шумо патент надошта бошед, он вақт шуморо метавонанд ки ҷарима кунанд. ё ин ки шуморо дар хона меоянд, дастгир мекунанд ки шумо дар он ҷо зиндагӣ мекунед ва регистратсия надоред, он гоҳ ҳам шуморо ҷарима мекунанд. вале агар шумо дар ҳамин хона зиндагӣ мекунед ва дар ҳамин ҷо регистратсия дореду, вале муҳлаташ
гузаштагӣ ҳаст, шуморо ҳеҷ кас ҳеҷ чиз гуфтан ҳақ надорад. хуб дӯстони азиз, чизи дигар ки мехостам ба шумо бигӯям мувофиқи ин ҳуҷҷат, чихеле ки ҳамаи шумо медонед нафарҳое ки РВП ё ин ки виднажительство доранд ва онҳо бояд ки вақте ки аз Русия берун мебароянд, бояд ки дар муддати 6 моҳ зуд ба Русия дароянд. Агар надароянд, ҳуҷҷатҳои онҳо яъне ки аннулировать карда мешавад. Ин мувофиқи қонуни Русия аст ва ҳамин қонунро яъне ки манъ мекунад ҳамин укази Путин. онҳое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, бинобар сабаби карантин ба Русия омода натонистанд тӯли 6 моҳ, 7 моҳ, 1 сол, шумо ташвиш нашавед. то рӯзе ки ҳамин карантинҳо кушода намешавад, сарҳадҳо кушода намешавад, шумо низ аннулировать намешавад РВП-ю вид на жительствои шумо. ҳар вақте кушода шуд, шумо метавонед озод дохили Русия дароед ва давом диҳед ҳамин гирифтани шаҳрвандиятонро бе ташвиш. Шумо низ хавотир набошед дӯстони азиз. Инро барои чӣ гуфтам? яъне ки дар комментарияҳо дар Инстаграм аз ҳамин мавзӯъ хело зиёд аст саволҳо. аз компанияи Алабун инаҳи бародари ҷун принимат кард телефони Samsung. ташаккури зиёд акай Ҳабибулло, кай муборис барои хизмати кардагитон. ҳазор раҳмат, миннатдорем. хуб дӯстони азиз, ин мавзӯъ на танҳо ман мегӯям, инро аллакай чанд блогерҳо гуфтанд ва ҳамчунин дар сомонаҳои интернетӣ дар порталҳо бисёр аст. дар чандин ҷойҳо аллакай чоп шудагӣ аст. Ман ҳоло инро аз рӯи яке аз сомонаҳо ба шумо хонда истодаам. Ва инро худи Путин нагуфтааст, балки заместитель начальник главного управления по вопросам миграции при правительстве Российской Федерации Кирилл Адзинов гуфта гузаштааст дар яке аз вохӯриҳои ки дар мавзӯи муҳоҷирон буд. Акнун биед як-ду хабарҳои дигар аз оиди муҳоҷират ки шуморо аз ин хабарҳо ҳам огоҳ кунам. ба наздики як проекти нав аст ки тариқи ID карта мехоҳанд муҳоҷиронро таҳти назорат бигиранд. инро бояд аз соли 2021 ба муҳоҷирон пешниҳод кунанд. мувофиқи ин ID карта як чанд сабукиҳо аст ба муҳоҷирон ва як чанд мушкилиҳо аст ба муҳоҷирон. яке аз сабукиҳо ин аст ки дар нафаре ки ID карта мегирад, яъне ки муҳоҷире ки аз хориҷа медирояд ба ӯ ID карта метиҳанд ва дар он ҷо тамоми маълумотҳои он муҳоҷир ҳаст ва ҳатто патент супоридану насупориданашро ҳам. мувофиқи ин ID карта шумо чӣ дар Москва ҳастед, чӣ дар Санкт-Петербург ҳастед, чӣ дар Сочи ҳастед, фарқ надорад, налогро як хел супорида гаштан мегиред. ин проект аст, пешниҳод карда мешавад ва администратсияи бисёри областҳо ман боварӣ дорам ки аз ин чиз отказ мекунанд, яъне ки онҳо ин қонунро қабул намекунанд, чунки барои онҳо тамоман ин чиз невыгодна ҳаст, чунки ҳамаи нафарҳое ки таҳти ID карта налог месупоранд, ин ҳамаш ба бюҷети центральни, яъне ки ба бюҷети федералӣ меояд ва то ҳол бошад агар ҳар нафаре ки дар кадом областе ки рафта патент месупорад, яъне ки ҳуҷҷати худро тайёр мекунад, патент мекунад, онҳо дар буҷаи ҳамон област налог месупоранд. ва агар ин пешниҳод агар қабул шавад, мувофиқи ин ID карта ки ба муҳоҷирон метиҳанд, налогро инҳо аз ҳар ҷое ки набошанд тариқи банкоматҳо супоридан мегиранд ва ин рост мегузарад ба буҷаи федералӣ. хулоса ҳамин хел баҳсҳо рафта истодааст ки қабул мешавад ё ин ки қабул намешавад. яке аз плюсҳояш ҳамин буд барои муҳоҷирон ки агар ки мо як 6 моҳ масалан кор кардем дар Питер ва хестем омадем Москва, барои мо шарт нест ки мо дар Москва бо рафта Сахар ё ин ки Красногорск под Москва онҷо патенти худро переоформлят кунем. ҳамон хел супоридан мегирем. ва дар он баҳс бисёр аст ки бисёри областҳо аз ҳамин сабаб шояд нафар муҳоҷироне ки ID карта доранд онҳоро бадбинӣ мекунанд, барои онҳо шароитҳои нағз дигар намеофаранд. хулоса баҳс ҳоло бисёр аст дар ин мавзӯъ. ин яке аз хабарҳо буд ки хостам ба шумо низ бирасонам. ва дигар мавзӯи баҳсангез сари корфармондани муҳоҷирон аст ки бисёри корхонаҳо бо майлу рағбати зиёд мехоҳанд ки дар он корхонаи онҳо муҳоҷирон кор кунанд. он корхонаҳое ки корҳои физически карда мешавад, корҳои вазнин карда мешавад, онҳо ҳеҷ вақт мардуми худашонро намегиранд, чунки онҳо 10 минут пас перекур мекунанд, онҳо вақти кор тамом шавад зуд маҳкам карда мераванд. ҳамин балоҳо бисёри бад аст ва яке аз онҳо пешниҳод кардааст ки биёед мисли Япония мекунем, яъне дар Япония
мигрант аз шаҳрванди Япония 2 баробар зиёд маош мегирад. Биёед ҳамин хел мекунем, ки мақсади ҳамон японҳо ҳам ҳамин буд, ки барои корфармо мигрант невигр нашавад ва японро ба кор бигирад. Биёед мо ҳам ҳамин хел мекунем мегӯянд, вале ман боварии калон дорам, ки агар маоши худашонро 50 000, маоши муҳоҷиронро 100 000 кунанд, ба ҳамин ҳам нигоҳ накарда корфармо муҳоҷироне ки аз Осиёи марказӣ узбекҳо, тоҷикҳо, қирғизҳо меоянд, бовар дорам, ки онҳоро мегиранд, чунки як муҳоҷири Осиёи марказӣ қариб ки аз 3 нафари инҳо зуру зиёдтар кор мекунад. Ин проектро низ ҳам пешниҳод карданд, ки биёем мисли Япония мекунем. خلاصه این بود یک دو خبرهایی که به شما رسوندم. خبرهای نیمکولا بسیاری بد هستند، نه اونقدر وزنی، و یک دو خبرهای دیگر نیز هستند که برای آنها معلومات های پرتر گرفته، تصدیق کرده، انیق کرده به شما پیشنهاد میکنم. نوار ما را تا به آخر تماشا کنید. نوار ما دوام دارد. خیر دوستان عزیز، تنصیحت باشید. دوستای عزیز، ما در офис за касои бачаҳоро ҷамъ кардастем. Мана ё ҳамаш городоам, масалан Санкт Петербург, Екатеринбург, тамоми шаҳрҳои Россия, инаи зардоз коч пешондагим, ё ҳамашон ҳамахи номашон нависонда Тоҷикистон равон кардастем. Салом бародарон, мо тӯли 3-4 рӯз ки аз Москва телефон заказ карда будем, ина омада расид, гирифтемша, ҳама телефонҳо хуб. Раҳмат ба сайти alabun.com ки телефонҳоро дар муддати кӯтоҳ ба мо дастрас кард. Инаё закасои Душанбе, Хуҷанд, Кӯлоб, ҳаминҷоҳо бепул равон мекунем. Инаёшам тамоми шаҳрҳои Россия бепул равон кардастем. Чиқарга бибинед, ҳама Samsung A10, Redmi D10A телефонҳое ки арзонанд, барои талабаҳо, барои донишҷӯё, падару модар, оилаҳошон бачаҳо равон кардастам. Баъзе смартчаси дора падарка, бисёр ҳамаш қариб стекло, чухол падарка дора. Марҳамат, дар сайти мо даромада заказ кунед, сайти alabun.com, ссилка дар описанияи видео мемонам. Марҳамат карда дароем. خب دوستان عزیز، در آخر ویدیو درباره این تلفن‌های قیمت یک باش تکرار شود هم گفته میگذارم. Redmi Note 9 Pro این هست 64 گیگابایت است، هست 128 گیگابایت، لیکن اپراتивní памятшон هر جاش هم 6 گیگابایت است. 20 заряд دارد، باتریش 4500 میلی آمپر چاس. این تلفن M21 که از این تلفن رو خیلی فروختیم، باتریش به نهایت بقوت است، 6000 میلی آمپر چاس. که تا حال از سامسونگ یگان تلفن 6000 میلی آمپر چاس باتری ندارد. خب تلفن دیگرش شد A31 که این هم تلفن بهترین است، باتریش 5020 میلی آمپر چاس، پمپش 64 گیگابایت. خلاصه تلفنی خوب است.